хӯрда ин тухми мурға? Ки хӯрда тухма? Тухми мара ки хӯрд? Ту хӯрдӣ? Чӣ да хӯрдӣ тухми мара? Кани очам ку? Ту хӯрдӣ тухма? Ала ма чӣ мехӯрам охи сари? Очам хӯрда? Ту хӯрдӣ? Кай хӯрдӣ? Чӣ да хӯрдӣ? Барои чӣ хӯрдӣ охи? Ба ман чӣ мехӯрам охи? Дига тухм намекунам, якта мекунам та 2 ҳафта якта мекунам. Ин хурӯзаи чие? Бира ка бипар, бира. Очам ку? Бозор да? Не, Кай рафт? дар хони бобо. Дар хони бобо? Кай мир, кай рафта? Кай миё? Намеёзи? Бугу биё охи дар қати ки рафта? Хиз тоқа? А худ хӯрдӣ? Чӣ хӯрдӣ? Ту хӯрдӣ? Чандта хӯрдӣ? Якта. Якта хӯрдӣ. Ини мара ту хӯрдӣ охи. Ира ки дод? Чира? Ира ки дод? Ки гирифтӣ ра? Я ҳамсоя гирифтӣ? Зур гирифтӣ неки, а? Ку мо бимонам чӣ хеле мешавем? Ина харгӯш буда. Ҳа? Зур буда неки, ин харгӯш буда, я? Ҳу ма харгӯшо бро мегон чӣ бутим, а? Кани ки очам гуфтӣ хони момам рафтаги. Биё, биё. Хона да ҳеч ка неста. Занаш чӣ? Зан ба хони очаш роҳӣ кардагиё. Очаш роҳӣ кардагӣ? Вайё. Яки наёя бо. Эт чоме ки вай ирӯз намебия, пага мебия. Вайё, рафтем пеш то пеш. Даст ба қабр, даст ба қабр рафтем. Тез кун. Алла. Так ҷое отам? Надидиша? Не, дидамаш. Э! Ин отам. Ку? Он омадаи сар қати ки вай? Я зана кай қати? Пис, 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 пис. Беки вай мара бинам мегирифтам. Рафта? Не, оли. Рафта ки. Э, э. Оли би я зана ки дига қати отам оли бим. Нига ки чӣ хелиш меги? О, чама дур дида. И хавша мекалози бесак ма брав. Ҷон, анаи хонаи ман. Марҳамат, то саҳар дар ихтиёри ту. Биё. Биё, биё. Марҳамат, хона биё. Ту кӣ? Ту кӣ дар хони ма чӣ кор мекунӣ ту кӣ? Иттилоъ? Чӣ? Ҳичи, ота? Э! Ма ба ҷо шидаи, ҳала ман тура гав мезанам ку, ҳоли гав мезанам ку. Гӯшпоротам тиллои? Э, ота! Э! И ба ҷо шидаи, ма ҳоли очама гав мезанам. Исфандиёр? И ба ҷо шидаи. Исфандиёр? И ба ҷо шидаи дар ҳамуҷаи. Тиллои. Э, ота! И ба ҷо шидаи? Исфандиёр буро қапида биё. Раҳмат. Никим. Аки ягира бозӣ куда. Ана бачаҷони ма, и 50 сумара бигиру очада гап назан. Бира ака ай қафои бозӣ. Бира, бира. И хам қотами сахте буди ки негем хитамави. Чӣ ба? Дина ҳамиҷа очам я манаки бегона қати буд, я 100 сума дод. Эй Исфандиёр, мара гӯш кун. Хитам хали бенастроение гирифта мешинӣ. Кай ту мара мегирӣ охи тӯй мекунӣ? Мегардем ам хали свидания када боғ ба боғ. Дил ма гирифтай бешӯхӣ. Гӯш ки муайё, ма да хали арӯс маъқул нест. Барои чӣ? Барои чӣ ки ма да як арӯсе дар кора ки шустир як боша, рақс карда бутона, ай ҳама муҳим рақс карда бутона. Ма да арӯси раққоса маъқуле. Ки мисол ҳамид зиндагӣ якҷоя кишти рақс бозин, ҳар бегам ра хирсан кина ба рақсош. Ма да барои ту маъқул нестӣ. Ба ма рақс карда натонам, ту мара намегирӣ гуфтанӣ. Рақса ки натонӣ, ма тура намегирам. Мурдӣ не ки тура май ноза. Муҳайёҷон, ноз неву, ма да охи арӯси раққоса маъқуле. Мара дилам мехоҳ охи. Ман наметонам, чӣ кор О, кунам? бутон, ёд бигир. Бихай ҷод. Хай ҷод. Исфандиёр, ман наметонам рақс карда. Хоҳи арӯси ма шавӣ, метонӣ. Хай ҷод. Хе. И ба хубӣ наш. Бихай ҷод. Хай ҷод. Оли ман суруд мехонам, ту рақс мекунӣ. Ман наметонам Исфандиёр бешӯхӣ рақс карда. Метонӣ. Рафтем. Э сартарошонеме, метарошонеме, сартарошонеме, метарошонеме. Э чорбоғи боло, чанор баландай, чорбоғи боло, чанор баландай. Э боло ба боло мераме тамошо. Э рақс Э, кун. Ман наметонам. Ман ту да офиси бепули мехоҳам, мехоҳам рақс кун. Э рақс кун, то не ёд гир. Рафте. Э устои ланги сартарош, сара покиза тарош. Устои ланги сартарош, сара покиза тарош. Э вой, э вой, э вой, ана мешидае. Устои санги, э чорбоғи боло, чанор баландай. Чорбоғи боло, чанор баландай. Ҳей! И рақсе бине. Эй, хонатонда барои қанди сафед ҷанга иҷада тӯй ташкил кардӣ. Иҷа биё. Ҳозир мебиём, ҳамсиҷон. Эй, бембер бамбер. Бо рақсире би, умрақа умпоқ. Гӯш кун, мамаҷон, то ман омадана, ту рақс кун, репетитсия кардан ги. Фаҳмиди репетитсия? Ҳо, фаҳмидам, фаҳмидам. Ҳозир мебиём. Ман рафтам рақс кардан ги. Хоб, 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 ту барои кун, хай. Ҳақиқати и девона ман чӣ кор мекунам? Э, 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 медидем, э, э, медидем, э, ту ҳамсиф, э, ассалому алайкум, ҳамсифҷони ман нури дида. Ассалому алайкум. Чӣ хел ҳамсифҷона ки ман, э, ман тура бовар кун, бениҳоят ёд кардам. Я бор дига. А. Э, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Я бор дига. Э, бошӣ, бошӣ, э, Дилшодҷон, бошӣ. Э, ман Э, тура бембер бамур задамар. Э, э, тит, э, бембер бамур. Ақл ҳаст, Ақл ҳаст? Ақл нест. Я м- Эй, бехабар. Эй, бехабар. Э, бехабар аз ин ишқ? Эй, ту ақл надорӣ. Ба кадом ақл, ба кадом ақл, эй? Э, бародар, охай ҳами арӯсбозӣ да ҳами дурум ба да кадом боғе мерам, кади арӯс шида ҳами такада. Э, зан бигирӣ, о зан бигирӣ, мемирӣ. Охе ҳамсинф гуфта ҳурмат кардем. О, ай ҳамсинфо ҳеч ка намонд. Э, бародар, зан гир, зан. Хеле худат як бачаи калон, як ҷо ҳамсиф дар як парта 11 сол хондем, бо 5 сол донишгоҳ хондем. Ина худат соҳиби чанд кӯдаки? Ман шукри худо чорта дорум ана. Ина чорта, ина чорта. Она вай Хайрдин мисол сета дора. Она. Уш дута дора, панҷта дора, ҳами хеле охи. Она ошо туи чилахон рафтем, ҳам чилахон ку, ӯ рӯз туиш буд, ина бо дина бега рафтем, бачаша зан додестан. Ана бародар, зан гирифтан дар кор. Не хай худат зурут намераса, мо бачаҳо ҳамсинфо пул метапартоем, занат метем бародар. Э, ман гапи тра 100% фаҳмидум. Агар мефаҳмидӣ зан мегирифтӣ. Фаҳмидум, ҳамин отама гуфтум ки мара зан бидеҳ, мега ту кӯдаки, ту кӯдаки. Ҳамин ман кӯдакам? Ки ҷое ман кӯдак да монанда? Ту бародари накати мо як ҷо хондем, ман ки ҷоам кӯдак да монанда? Чанд чанд сола чанда шидем? Ина ҳар ду мо 37 сола охи. 37, 37 да кишида бошем, зан наги ҷура. Зан нагирам? Ҳо. Чӣ ба? Пир шидӣ.